Имрӯз 29-уми моҳи даҳи 2019. Ина, марҳамат, Азия Экспресс ҳар ҳафта рӯзои душанбе, рӯзои ҷамъа ай бозори Фуд Сити ба Душанбе, ба Хуҷанд мера. Ина, марҳамат, любое время занг бизанед, пешакӣ билет бихаред. Даже дар авиакассони мефурӯшад. Марҳамат, занг бизанед. Прямой рейс, бе пересадка, бе посредник. Марҳамат, бачаҳо, шофир, ина ҳама дар ҳамиҷа. Марҳамат, занг бизанед. Бозори Фуд Сити, дар пеши чойхонаи Атлас, дар кафе истодагӣ. На, марҳамат, Фуд Сити, доки шаше, доки ҳафта, мобайни гостиницаду постоянный автобус ҳамҷо истодагӣ. Марҳамат, кадом вақти дар кор шуд, билет бигирен, заранее билет бигирен. Ҳар рӯзи душанбеву ҷамъа ай Москва мерена. Номерода занг бизанед, билет бигирен.